дар давраи кӯдакӣ то мактабӣ фарзанди мо фаъолона инкишоф меёбад. дар синни 4-солагӣ манфиатҳои кӯдакон устувортар мешаванд. малакаҳои аллакай ба дастомада такмил меёбанд ва дар рушди ҷисмонӣ ва маърифатӣ тағйироти назаррас ба амал меояд. мо гуфта метавонем, ки кӯдаки 4-сола аллакай шахси комилан мустақил шуда метавонад. салом ба падару модарони азиз. ин барномаи мактаби модарон аст аз шабакаи телевизионии диёр. имрӯз мо ба шумоён дар бораи рушду нумӯи кӯдаки 4-сола нақл мекунем ва суҳбат менамоем. дар синни 4-солагӣ кӯдакон малакаҳои зеринро аз худ карда метавонанд. устуворона аз як ҷой ба ҷои дигар ҷаҳидан ва давида метавонанд. ҳангоми давидан самти худро тез иваз карда метавонанд. дар як пой истода метавонанд. монеаҳоро паси сар карда метавонанд. ба чархҳои дучарха савор шуда метавонанд. хусусиятҳои рушди ақлии кӯдак дар синни 4-солагӣ кадомҳоянд? рушди зеҳнии кӯдакони 4-сола бисёртар аз муҳити онҳо вобаста аст. кӯдакон дар ин синни сол дӯст медоранд, ки бисёртар бо бозӣ машғул шаванд. масалан, онҳо бо конструктор ҳар гуна бозиҳоро сохта ва муаммоҳоро ҳал карда метавонанд. рушди зеҳнии кӯдаки 4-сола ба малакаҳои зерин тавсиф карда мешавад. то рақами 5 шуморида тавонистан, баъзе рақамҳо ва ҳарфҳоро шинохта тавонистан, донистани шаклҳои асосии геометрӣ, муқоиса намудани ашёҳо, мебел, рангҳо, фарқ намудани фаслҳои сол ва аломатҳои онро низ дониста метавонанд дар 4-солагӣ кӯдакони мо. ҳамчунин дар синни соли 4-солагӣ кӯдакони шумо метавонанд аллакай ҳайвонотҳои хонагиро аз ҳайвонотҳои ваҳшӣ фарқ намоянд ва номҳои онро аз худ кунанд. пизишки лори бачагона ба табобати 3 узви ҳаётан муҳими кӯдак гӯш, гулӯ ва бинӣ тахассус дорад. бемориҳои узвҳои лор
дар рушди кӯдаки шумо бисёр мушкилотро ба амал оварда метавонанд. иштироки фарзанди шумо дар боғча, дар мактаб, дар маҳфилҳои гуногун хеле барои фарзанди шумо муҳим аст. ҳангоми бемориҳои лор кӯдак наметавонад ба таври муқаррарӣ нафас кашад. хастагии ӯ меафзояд. дар натиҷа дарки иттилоот бад мешавад. волидони азиз, ба шумо лори педиатрӣ Ҷамолов Фурқат Пулатович дар бораи гум кардани шунавоӣ суҳбат менамояд. бисёртар ба мо беморон муроҷиат мекунанд ҳолате ки бисёр ҳолатҳои вазнин ки дар ҷои худ ё муолиҷа нагирифтанд ё сари вақт ба духтури оилавӣ ё духтури лор муроҷиат накардаанд. барои пешгирии ҳамин оризаҳое ки ба мо муроҷиат мекунанд бисёртар масъулияти падару модар ҳам лозим ки сари вақт ба духтурони оилавӣ ё ин ки лор муроҷиат карданашон дар кор. ин ба бемори гӯшт гулӯ ва бинӣ бисёртар шикоятҳое ки мешавад, шикоятҳои мушкилии нафасгирӣ, баланд шудани ҳарорати бадан, дарди гулӯ, мушкилии фурӯбарӣ, дар вақти пайдо шудани ҳамин хел шикоятҳо ҳатман ба духтури оилавӣ муроҷиат карданашон дар кор. агар духтури оилавӣ зарур донанд ба духтури лори минтақавӣ роҳхат метиҳад. баъди он ки духтури лори минтақавӣ муолиҷа мегузаронад, бисёри вақт дар вақти сари вақт гирифтани муолиҷа беморон бо сиҳатшавӣ ба хона мераванд. ба шӯъбаи мо бемороне ки дар ҳолати вазнин муроҷиат мекунанд ва онҳо сари вақт оё ки ба духтур муроҷиат накардагӣ ё ин ки дар хона ё дар дармонгоҳ бо худмуолиҷаӣ гирифтаанд. вақте ки беморон бо ин ҳолатҳо ба мо муроҷиат мекунанд, мо ҳатман ҳамаи таҳлилҳоро гузаронда бо муолиҷаи он бемор ҳаракат мекунем. интернетҳои мебинанд, дар шабакаҳои интернетӣ мебинанд ва ҳаракат мекунанд ба духтур нарафта бо худмуолиҷакунӣ дар хона ҳаракат кунанд ки беморашонро муолиҷа кунанд. но ҳамаи бемориҳое ки дар хона муолиҷа мекунанд бетавсияи духтурон мебошад. албатта дар вақти пайдо шудани шикоятҳо ба духтур муроҷиат кардан бо тавсияи духтур ҳам муолиҷаро давом додан дар кор. ҳеҷ гоҳ ҳаракат кардан дар кор ки дар худ муолиҷакунӣ дар хона гузарондан мумкин нест, барои он ки дар кӯдакони хурдсол баъди муолиҷаи кӯдакон ҳар хел оризаҳо ба тезӣ пайдо мешавад.
баъзан вақтҳо ҳамин баъди оризаҳое ки ба гӯшт пайдо мешаванд ё варамӣ ё ин ки фасодравӣ аз гӯшт худмӯлижа бисёри волидайн гармӣ медоранд ба гӯшт. Ин гармӣ доштан мумкин нест. Барои он ки ин гармӣ доштан ҳамон барои пайдо шудани дигар оризаҳо метезонад. аз тарафи гулӯ гирем бисёртар шикоятҳо мечанд ба кӯдакон муроҷиат мекунанд ба волидайни худ ки гулӯм дар кардост гуфта ва ҳо бисёртар худмуолиҷа мекунанд ҳар хел мисол бо ҳамин o'smaҳо ё ин ки бо баъзе хел мешавад бо спирт бо ҳамин антисептикҳо худмуолиҷа карда бо пахта карда гулӯ тоза мекунанд. Ин кор тамоман хато мебошад. вақте ки ҳамин дарди гулӯ ё ин ки гуноини ангина мегӯем мо ҳамон расидан дар кор не ҳамон антибиотикҳои таъин кардан дар кор баъд ҳамон тез гулӯ бо ромашка фуросилин чақондан дар кор аз барои ҳам тоза шудани гулӯ. оризаҳое ки баъди ҳамин гӯшт дарди гӯшт мешавад бисёри бачаҳо ҳаманда ҳозир ҳамихе ки телефон киди мепурсанд ё ин ки худмуолиҷа кунӣ гӯшташ дар кардост чӣ хел дору чаконанд дар кор ё аптеку меранд гӯшташ фарзанд дар кардост ягон хел дору тегуфта не пеш аз ягон дору ба гӯшт чакондан албатта духтури гӯшт муроҷиат кардан дар кор ки вай даруни гӯшт воспалительный процесс мегӯем мо ҳар хел мешавад ва баъзе катаральни воспаление мешавад баъзе гуноини воспаление мешавад. барои ҳамин оризаҳо пайдо нашудан ҳатман аввал тавсияи духтуро гирифта баъд ин муолиҷаро давом додан дар кор. дарди гулӯ ин хронический танзилит мегӯем мо ин газаки бодомаки гулӯ дар байни кӯдакон бисёр вомехӯрад. ҳамин вақте ки бемор кӯдак бо ҳамин газаки бодомаки гулӯ ба духтур муроҷиат мекунад ин мо обострение хронический танзилит мегӯем якумаш. дуюмаш ин ки пеританзилярный абсцесс ё дунбали наззи бодомаки гулӯ. агар дар мобайни 1 сол 2-3 маротиба ҳамин хел бемориҳо тез агар ба бемор шавад мо ҳатман ин беморро бо духтури кардиолог кардиоревматолог консултация кунонда мегӯем ки агар ҳамун ангинаш ба дил ё почкаш агар ориза додагӣ бошаду ҳамун оризаҳоро бартараф кардан шуд сони мо баъд тавсия метиҳем ки ин бодомакҳои гулӯро гирифтан дар кор. барои он ки баъди он ки бисёр тез ҳамин хел оризаҳо аз тарафи гулӯ дида мешавад ҳамун қобилияти худ функсияи худаша ангина гум мекунад ҷои фоида овардан ба организм зарар мебарад. барои ҳамин мегиронем. ҳозир бошад бо бисёртар мо дар байни кӯдакон бо ҳамихе беморие ки бо ҳамин бодомаки гулӯ бо оризаҳои бодомаки гулӯ мебинам бо дигар ҳозир муолиҷаҳоро мо ҳамихел вай карда ки ҳам бодомаки гулӯи ҳамашани ним меша мегирем ҳамон ҷое ки бисёр воспаление мешавад ина номаша танзилотомия мегӯянд. баъди ҳамин танзилотомия ҳам бисёри оризаҳое ки баъд аз газаки бодомаки гулӯ дида мешуд ҳозирам кам шудагӣ. ин оризае ки мо ҳозир гуфтосем аз тарафи ҳамин бодомаки гулӯ боз ғайр аз ин газаки бодомаки гулӯ бо мушкили нафасгирӣ дар кӯдако пайдо мешавад ки ин баъд аз тафтишот кардан пайдо мешавад ки гӯшти зиёдӣ дар бинӣ агар гӯшти зиёдӣ дар бинӣ ина аденоид мегӯем мо агар ҳамо аденоидам бошад агар ина одновременно кардан накор. барои он ки агар вай бинӣ маҳкам бошад кӯдак пас бисёр вақт даҳон кушодагӣ нафас мегирад. даҳон кушодагӣ бисёртар ба ҳам миндалино зарар мебарад ҳам ба роҳи нафас. мо ҳамихел тафтишотҳоро ба байни кӯдакон монда дар беморхонаи клиникии вилояти Суғд аппарати эндоскоп ҳаст эндоскопические исследование мегӯем ҳамон визуали ҳамон эндоскопически карда ҳамон аденоида размероша дида баъд ба кӯдак ба волидайни беморон тавсия медиҳем ки ина гирифтан дар кор ё ин ки муолиҷа консервативни гузарондан дар кор гуфтанд. ҳамин ба ҳамин кӯдаконе ки мо ҳозирам ҷарроҳии аденотомия танзилотомия гузарондагӣ ҳамаҳо пештара оризаҳо пештара тез касал мешаванд ҳозир кам шудагӣ. агар дар ҳамин гулӯ пеританзилярный абсцесс мегӯем мо ҳамун ҷанда
фасод ҷамъ шудагӣ бошад, бисёрҳо аз даруни даҳан ё аз берун ҳамон мехоҳанд ки бе муолиҷаи духтур ҳамин чиза бартараф кунанд. Лекин дар ҳамин гардани инсон, дар гардани кӯдак бисёр пардаҳое ҳаст ки бо ҳамин пардаҳо ҳамон фасоди буда ба поён мефарояд ва ҳолати бемор бениҳоят вазбин шуданаш мумкин. Аброи ҳамин ин корҳоро кардан мумкин нест. Ушни палочки мегӯем мо, ҳозир ҳама аптекаҳонда вай ҳаст, ҳамон кади гӯша тоза кардан мумкин, лекин фақат даромадгоҳи гӯша вая ҳамон то охир кардан мумкин не ки барои он ки как худи духтурҳо бар ин тоза карда родителҳо наметавонанд. ҷои он ки ҳамон камтар чиркаш бошад, агар ҳамна гирифтан бо дарун ба теле метиҳанд ки ин мушкилиро меорад барои гирифтан. Бо ин хеле сӯзанак ё ин ки бо ҳар чизе ки пинсету дасти ҳамон вайба ҳаст, ҳар чиз кади ҳамон кӯдакҳои гӯшаш ба ресидан мумкин нест, чунки унҷанда ҳиссиётҳои бисёртар бисёр мебошад. Дар вақти сахт кӯдака надоштан агар камтар агар ҷумида монад, парди гӯшт шикоф шуданаш мумкин. газаки бодомаки гулӯ мегӯем мо, как хронический танзилит бошадагар, барои пешгирии ҳамин беморӣ 1 сол 2 маротиба ба духтур муроҷиат карданашон дар кор. Барои пешгирии ҳамин беморӣ мо як хел уколи мегӯем, бицилин мегӯем, бицилин 3 1 сол ба 2 маротиба бояд гирифтанашон дар кор. ғайр аз бицилин 3 бо свет уфо мегӯем мо, увч, кварц, промивание лакун ҳамхел муолиҷааш ҳаст. Барои чирки гӯшт мегӯем мо, ҳамин чирки гӯшт барои ҷамъ шуданаш ҳамона пешгириш вай кардан, ҳамин 1 моҳ 2 моҳ ба як бор духтури лорба муроҷиат кардан дар кор. Агар зарурияти бошаду ҳамон ҷанда чирк бошад, вай гирифта мепартоем. Баъзе ҳам хел гӯштҳо кӯдакон, ҳам калонҳо ҳам кӯдакон ки гӯшт бисёр чирк пайдо мекунад. Ана баъзеша агар 1 ё 2 бор маротиба тоза кунед, ҳамин кади 1 сол ба як бор ҳам мумкин. Як аваи муайян кади 1 моҳ ба як бор ё ки 2 моҳ ба як бор албатта духтури гӯшт, гулӯ ва биниё муроҷиат карда барои пешгирӣ, профилактика муроҷиат карда маслиҳатҳои гирифтан мумкин. бинандагони азиз, 3 бародар доди худо, шер ва амри худо дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд истиқомат доранд. аз ҳама бародари хурдии онҳо амри худо 4 сола аст ва ҳамроҳи бародарони калонияш аллакай ба гӯштингирӣ машғул аст. биёед бо мураббии ин бародарон шинос шавем ва бифаҳмем ки то чӣ дараҷа варзиш метавонад ба рушди кӯдаки мо таъсир расонад.
номи додарам Маҳмудхудост. ин ҳоло 4 сола аст ва ба варзиш хеле шавқи зиёд дорад ва мехоҳад ки мисли мо дар ҳамин ҷо машқ кунад. ӯ бо ман ҳар рӯз машқ мекунад ва ман ба ин камтар приёмҳоро ёд мечавам. Ин додарам бошад шер аст. ин то ҳоло 9 медал дорад ва 8 сол аст. ӯ соли гузашта чемпиони Тоҷикистон шуд. ман додихудо ҳоло 3 сол дар ин ҷо машқ мекунам. дар мусобиқаи ҷумҳуривӣ ҷои сеюмро гирифтам ва мехоҳам ки чемпиони Тоҷикистон шавам. машқ ҳаматарафа фоида дорад. ҳаматарафа якумаш ки солим мешавад, саломат мешавад. хай ки солим шуд, касал намешавад. пурсиш сони хай худо дод насиб мекунад. ягон натиҷаи назам нишон медиҳад. мана чемпиони Тоҷикистон шуд, чемпиони вилоят шуд. хай мана ҳамин бачаҳо машқ кунад, бо дилаш ба вай сахттар ҳамин ҳавас кунад, чемпиони ҷаҳон ҳам мешавад. ман 100 бор мегӯям ки ҳамин хонаш ба хона бачаҳо бо худошон ба мегӯям як ҷудо кунад, як камакак ҷо, бисёр не камака. ина номаш пеш спортивни уголок ча мегуфтанд, як 2 метри ҷо. ҳамунҷо вақте ки холиша ёфтам, мост качат кунад, пресс качат кунад ме. ӯ як ҷои уже таъин давай, дига ҷо не. ҳамунҷо ҳеҷ падар модар дастгирӣ кунад. ҳамун бача хай варзиш наст, чем беҳуда кӯча гашта. арт-терапия ба маънои луғавӣ табобати эҷодӣ тарҷума шудааст. як усули аҷибест ки ба шумо имкон медиҳад ки кӯдакро самаранок инкишоф диҳед. ба арт-терапия ба мақсади ислоҳи равонии кӯдак ба мушкилоти зерин истифода мешавад. агар кӯдак осеби равонӣ дошта бошад, мушкилот дар муошират бо ҳамсолонаш дошта бошад, нисбати кӯдак таҷовуз шуда бошад ё ки кӯдак тарсида бошад. волидони азиз, пизишки мо Раҳимова Зарина Алишеровна ҳоло дар бораи аввалин ҳуҷраи арт-терапия дар шаҳри Хуҷанд ба шумо нақл менамоям. В нашем кабинете проводится много занятий с различными детьми, с разной патологией, можно сказать, с разными дефектами, нарушениями развития. В данное время у ребенка аутизм, и запрос родителей был, чтобы развить речь ребенка. То есть у него есть словарный запас, большой словарный запас. Дело в том, что родители хорошо поработали с ребенком, занимались на протяжении 3 лет. Осталось только, чтобы у него была правильно сформулированы именно предложения. И сегодня мы проходили «мой», «моя», «моё». Вот такая работа была проведена с ним. Ребенок с аутизмом, вообще эти дети непредсказуемы. Во время занятия он вдруг вспомнил о громе, и он очень боится грома. И уже же весна, как бы погода такая теплая, и, соответственно, он представил, что будут тучи, будет литься дождь. Поэтому он вспомнил о громе, что вот 1 марта будет обязательно гром, и он очень его боится. И мы стали рисовать с ним гром, чтобы уже в конце занятия скомкать эту бумагу, чтобы у него этого страха не было перед громом. В основном к нам приезжают родители с районов,
И, конечно же, у них нет такого представления, вообще никакого представления нет о таких кабинетах, что есть дефектолог, который занимается с детками. У многих такое представление, что дефектолог занимается только логопедическими упражнениями. Но дефектолог – это вообще обширное понятие. В дефектологии это и работа с детьми, у которых нарушение слуха, нарушение зрения, ну и, соответственно, и нарушение речи. И, конечно же, мы занимаемся со всеми такими детками. В запущенном состоянии приводят детей. И, конечно же, это уже коррекция проходит долгое время. Чем раньше, тем лучше. Если диагноз был поставлен, скажем, в 1,5-2 года, тогда уже будет намного легче заниматься с таким ребенком. А когда уже приводят в 12 лет, в 13 лет, это уже в запущенном виде приводят детей. Здесь только приходится корректировать как бы, план их обучения, облегчать обучение. В основном у родителей нет представления, они не воспринимают, скажем, СДГВ как какое-то заболевание. Когда они обращались, скажем, к некоторым психологам, то психологи говорили, что это не заболевание, это что вы балуете ребенка. И это все пройдет само собой. И, конечно же, они никогда не слышали о такой коррекционной работе с детьми с СДГВ. Это синдром дефицита внимания и гиперактивности. Это когда у ребенка нет определенного внимания на что-то. Ребенок неусидчив, он много разговорчив, перебегает из одной комнаты в другую, задает очень много вопросов, его речь не сформулирована четко. То есть он хватает отовсюду. То, что он слышит, он вот услышал что-то, он повторяет, повторяющиеся вопросы. И это, конечно, раздражает взрослых людей, и они не знают, как работать с таким ребенком. Мы вообще занимаемся, то есть обучаем родителей, показываем родителям, что есть очень много легких путей, доступных путей. Не обязательно много тратить денег на какие-нибудь конструкторы. В первую очередь это обычные природные материалы мы можем использовать. Также вот зерновые культуры у нас имеются. Ребенок может сидеть и перебирать бобовые. Также можно собрать камешки, показывать, как меняется цвет, когда капаешь на эти камешки водой. То есть у ребенка уже формулируется видение, да, какое-то. То есть он учится на простом и на простых вот таких манипуляциях. инак тифли мо дар 4-солагӣ ҳам барои мо волидон ва ҳам барои худ хеле дар кашфиёт аст. кӯдики 4-сола дар бораи худ ва ҷаҳон фаъолона меомӯзад. ҷолибият ва истеъдоди ӯ зоҳир мегардад. малакаҳои қаблӣ такмил меёбанд. рушди ҷисмонӣ, рӯҳӣ ва шахсии кӯдак аллакай ба танзим ба вуҷуд меояд. тифл идора кардани эҳсосоти худро меомӯзад. хотира, диққат, тафаккур, сухан ва хаёлоти ӯ ҳамчунин рушд мекунанд. ба кӯдакони 4-сола танҳо лозим аст ки бо ҳамсолони худ бисёртар муошират кунанд. зеро рушди кӯдак асосан дар муоширати онҳо ба ҳамсолонашон ба амал меояд. волидони азиз, ин буд барномаи навбатии Мактаби модарон аз телевизиони Диёр. бо шумо будам ман, ровии барнома Масрура Сидиқова. то барномаҳои дигар худ ва наздиконатонро эҳтиёт намоед.
برنامه تلویزیونی مکتب مادران قبول عکس‌های فرزندان شما را اعلان می‌کند. عکس‌های جالب پسران و دخترانی از سن 1 تا 8 ساله را به آزمون عکس‌ها پیشنهاد کنید. نگفته نماند حالت‌های واقعی و یا غیر عادی قبول کرده می شود. عکس باید بازگوی یک لحظه جالب حیات فرزندان شما باشد و در آن امضا، نام و نسب و سن و سالش ثبت کرده شود. عکس ها در آخر هر یک برنامه مکتب مادران نمایش داده می شود. رقم تلفن برای معلومات بیشتر 92 606 18 93. تکرار میکنم 92 606 18 93. شتابید.